дар шаҳри Бохтар бо иштироки соҳибкорони дохили хориҷи кишвар ва соҳибкорони давлатҳои Узбекистон, Эрон ва Тоҷикистон намоишгоҳи байналмилалӣ доир гашт. Дар расми ифтитоҳи ин намоишгоҳ роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии вилояти Хатлон ва дигар ҳайати ҳамроҳон ширкат доштанд. махсус аз маҳсулотҳои брендии ин давлатҳо дидан намуданд. ҳамчунин ширкатҳои ватанӣ бо ширкатҳои эронӣ барои боз ҳам хубтар гаштани ҳамкориҳои байни давлатӣ шартномаҳо баста шуд, ки ин иқдом бар рушди соҳибкорӣ ва саноати вилоят мусоидат хоҳад кард. чорабинии имрӯза дар асоси дастури супоришҳои роҳбарияти олии кишвар, дастури роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии вилояти Хатлон, палатаи савдо ва санъати ҷумҳурии Тоҷикистон бо иқдоми палатаи савдо ва санъати вилояти Хатлон яке аз ҳадафҳои ин чорабинӣ баландбалошани рушди иқтисодиёти вилояти Хатлон, бунёди корхонаҳои муштарак, пайдо кардани ташкил кардани ҳарчи бисёр ҷойҳои корӣ ва муаррифии бештари маҳсулотҳое ки имрӯз дар вилояти Хатлон истеҳсол мешавад ва маҳсулотҳое ки имрӯз бо ташаббуси соҳибкорони хориҷӣ ва соҳибкорони вилоят истеҳсол мешавад, муаррифии ин маҳсулотҳо мебошад. тибқи иттилоъ додашуда дар намоишгоҳи байналмилалӣ 70 корхонаҳои машҳури сайёра ширкат доштанд, ки беҳтарин маҳсулотҳои истеҳсолиро муаррифӣ намуданд. дар назар аст, ки соҳибкорони эронӣ тариқи ба роҳ мондани ҳамкориҳои мутақобилаи судманд ва бастани шартнома бо соҳибкорони вилояти Хатлон корхонаҳои нав бунёд намуда маҳсулоти истеҳсолиро аз Тоҷикистон ба давлатҳои Осиёи Миёна содирот намоянд. پریسا علیزاده هستم، عضو هیئت مدیره شرکت RSN در تاجیکستان. اینجا ما نمایشگاه ایران و تاجیکستان خانه ایران رو برگزار کردیم که بزرگترین نمایشگاه غذایی محسوب میشه. مشارکت بیش از 70 تا برند برتر ایران رو و تاجیکستان رو اینجا داریم. محصولاتی با کیفیت بسیار بالا، قیمت‌های مناسب که بتونیم به جهت صادرات در حوزه در تاجیکستان و حوزه CIS اقداماتشون رو انجام بدیم. این برنامه و پلنی که ما چیدیم در بابت معرفی این محصولات به نسبت این هستش که ما بتونیم در این کشور کارخانه‌های مرتبط با این محصولات رو احداث بکنیم و بتونیم یک در حوزه صنعت و تجارت تاجیکستان یه پیشرفت خیلی خوبی رو رقم بزنیم و اینکه بتونیم تمام کشورها رو اینجا ازشون استقبال بکنیم که بیان حوزه سرمایه گذاری رو اینجا انجام بدن و کامل برند جهانی رو در خدمت دوستان ارائه بدیم. من مهدی اسدالله پور هستم. هدف ما این هست که تمام محصولاتی که شما می‌بینید کارخانه اون رو، زباد اون رو در تاجیکستان انشالله احداث کنیم و همینجا محصولات رو تولید کنیم و هم برای مصرف داخل تاجیکستان، کشورهای همسایه و حتی صادرات به اروپا و امریکا. ما الان کارخانه‌ای رو در منطقه آزاد دنقره در حال احداث داریم که فاز اول یکم مرحلهش 1 هکتار هست با هدف تولید افشوره‌های میوگی‌های مختلف، پوره سیب و انشالله این رو تا 6 هکتار افزایش بدیم. дар намоишгоҳи байналмилалӣ Тоҷикистону Эрон ва Ӯзбекистон маҳсулотҳои ватанӣ низ ба дидгоҳи назари иштирокдорон гузошта шуд. Деҳайман яке аз ширкатҳои ватанӣ аст, ки ба хушк намудани меваву сабзавот машғул мебошад. соҳибкорони хориҷӣ ба маҳсулоти ин ширкат бештар таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд. корхонаи мо фаъолиятуш ба банду басти маҳсулоти кишоварзӣ аст. мо хело хушҳолем ки дар ҳамин намоишгоҳ дар палатаи савдои вилояти Хатлон ин намоишгоҳ дар мо иштирок мекунем бо ҳамҷоя бо ширкатҳои Эрон ва имкониятҳои бузург дорем ки барои ҳамкорӣ бо ширкатҳои Эрон ҳамкорӣ кунем ва аз онҳо таҷрибаомӯзӣ кунем ва маҳсулотҳои худморо ба Эрон صادرات کرده توانیم.
то имрӯз мо асосан бо давлатҳои Россия ва Беларуси ҳамкорӣ дорем ва хоҳиш мекунем ки оянда ҳамин равияҳо зиёдтар шаванд, направлениҳо зиёдтар шаванд ба Эрон, ба Арабистони Саудӣ, ба Аврупо ҳам бозори худморо кушоем. дар ин намоишгоҳи байналмилалӣ ки аз бузургтарин чорабинӣ арзёбӣ шуд, беш аз 100 ширкат ва бренди 5000 маҳсулотҳои давлатҳои Эрон, Узбекистон ва Тоҷикистон ба намоиш гузошта шуд ва соҳибкорони ватани мо низ аз ин намоишгоҳҳо дидан намуда бо ширкатҳои ҷумҳурии Узбекистон ва давлати Эрон шартномаҳои ҳамкорӣ бастанд. роҳбарияти вилояти Хатлон дар суҳбат бо намояндагони эронӣ изҳор доштанд ки ҳамкориҳои дуҷониба ба рушди саноат ва соҳибкорӣ мусоидат хоҳад кард. намояндагони эронӣ низ зикр доштанд ки маҳсулотҳои кишоварзии Тоҷикистон нисбат ба давлатҳои Осиёи Марказӣ сифатан хуб буда барои бастабандӣ ва коркарду содирот мусоид аст. гуфта шуд ки ба роҳ мондани ҳамкориҳои дуҷониба миёни ширкатҳои ин давлат ва корхонаҳои вилояти Хатлон ба манфиати ҷонибҳо буда дар ҳолати коркарду бандубасти маҳсулот ва дигар ҳамкориҳо беҳдошти вазъи саноатӣ таъмин мегардад. интизор меравад ки намоишгоҳи байналмилалии маҳсулоти хӯрока ва шӯянда ба як майдони муассири муколама ва ҳамкориҳои минбаъда байни намояндагони соҳаи саноати кишварҳои хориҷӣ ва маҳаллӣ табдил ёфта, ҳамчунин барои дарёфти роҳҳои ҳалли татбиқи босамари лоиҳаҳои истеҳсолии маснуоти хӯрока ва шӯяндагӣ барои мақсадҳои гуногун ва муттаҳидсозии талошҳои намояндагии мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии вилояти Хатлон ва соҳибкорон мусоидати фаъол хоҳад кард. ёдовар мешавем ки тибқи иттилои додашуда намоишгоҳи мазкур 4 рӯз идома меёбад ва ҳадаф муаррифии бештари маҳсулоти саноатӣ истеҳсолшуда ва ба роҳ мондани ҳамкориҳои судманд мебошад. маъруфи назрӣ, Фахриддини Карим, Намузали Эргаш барои барномаи иттилоёти Ахбор.